Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуб, имрӯз мехоҳам ба шумо дар бораи 5 хислати инсонҳои муваффақ зикр намоям. Рақами 1: барвақт аз хоб хестан. Одамони муваффақ ҳамеша барвақт аз хоб мехезанд, барои он ки чӣ қадаре ки онҳо барвақт бедор шаванд, ҳамон қадар вақти зиёдро барои анҷом додани корҳояшон ба даст меоранд. Дар ёд доред, паррандаи барвақт луқмаи худро меёбад ва инчунин мегӯянд, ки паррандае ки барвақт бедор аст, хуб хоб мекунад. Агар шумо дар барвақт хестан мушкилӣ дошта бошед, барои худ як соати саҳархезеро пайдо кунед, ки ниҳоят овози баланд дошта бошад. Инчунин онро аз ҷойгаҳи худ каме дуртар гузоред, зеро агар дар наздикии шумо бошад, одатан садои онро хомӯш мекунед. Пас дар ягон тарафи дуртар аз ҷойгаҳи худ гузоред, то ин ки барои хомӯш кардани он аз ҷои худ бархезед. Хислати дуюм: зиёд бихонед. Ҳар чизеро ки шумо мехонед, аз он кам-кам маълумоте дар хотираи шумо ҷой шудан мегирад ва шумо намедонед, ки шояд ягон вақте он ба шумо лозим ояд. Ҳар қадаре ки шумо дониш дошта бошед, ҳамон қадар пурқувваттар ва омодаи ҳамаи ҳалли мушкилот мегардед. Чӣ қадаре ки зиёд хонед, ҳамон қадар калимаҳои навро меомӯзед, ки барои истифодаи луғатҳои ҳаррӯзаатон беҳбудӣ меорад. Ҳангоме ки китоб мехонед, бояд шумо шахсиятҳо, заминаҳои онҳо, орзуҳо, таърихи онҳо ва инчунин сутунҳову унвонҳои онҳоро, ки дар ҳар як воқеа зикр шудааст, ба ёд гиред. Ин барои дар хотир гирифтан хело зиёд аст, аммо хотираи мо хеле аҷиб аст ва ҳама чизро ба тартиб ҷой карда метавонад. Аҷибтараш, ҳар хотираи наве, ки шумо месозед, роҳҳои нави мағзи сарро боз мекунад ва рагҳои мавҷудбударо пурқувват месозад, ки барои хотироти кӯтоҳмуддат кӯмак мекунанд. Вақт ё соати муайян барои хондан пешкаш нашудааст, аммо муайян кардани вақт барои ҳаррӯза хондан дониши шуморо такмил медиҳад ва ин хислат ба муваффақ шудани шумо кӯмак мекунад, иншааллоҳ. Хислати сеюм: саломатии худро дар мадди аввал гузоред. Рафторҳои солим, мисли хуб хӯрдану варзиш ва аз маводҳои зарарнок парҳез кардан, ба маврид аст. Аммо боре шумо фикр кардед, ки чаро ин амалҳоро татбиқ мекунед? Рафтори солим ин хислате мебошад, ки барои ҷасад, ақл ва эҳсосоти шумо фоида мерасонад. Ин хислатҳо саломатии шуморо беҳтар месозад ва шумо худро хело хуб эҳсос мекунед. Хислатҳои солимро ташвиқ додан хело мушкил аст. Аммо агар шумо қарор гирифтед ва бо як нерӯи қавӣ хостед, ки саломатии худро беҳтар созед, новобаста аз сину сол, ҷинс ё нерӯи ҷисмонӣ, таъсири он хело олӣ аст. Хислати чорум: ба ҳар чӣ ки дигарон мекунанд, нороҳат нашавед. Роҳҳои муваффақ шудани нафарони дигар метавонанд илҳомбахш бошанд. Бале, мо хело чизҳоро аз хатогии онҳо, ғолибияти онҳо, чӣ корҳои амалӣ кардан ё накардан меомӯзем. Аммо ҳамон даме ки худро ба онҳо муқоиса карданро шурӯъ мекунем, ба ҷое ки мо илҳом гирем, дар табиати мо ҳисси рашку фишор ва беқадрӣ, маҷмӯи сустиҳо пайдо мешавад. Одатан мо барои андозагирии муваффақият ё нокомии худ дигар одамонро истифода мекунем. Ҳамаи мо худро бо дигарон муқоиса мекунем, шояд бо одамони муваффақтар. Бе муқоиса кардан бо дигарон мо чӣ хел медонем, ки чӣ чизҳо имконпазиранд, яъне чӣ хел мо мефаҳмем, ки чӣ корҳоро карда метавонем. Аммо ҳангоме ки ин раванд дар ҳаёти кории мо давом меёбад, он ба як рашки касбӣ табдил меёбад, ки агар мо онро идора карда натавонем, моро дар як ҳолати ногувор қарор медиҳад ва фишорҳоро болои мо зиёд мекунад. Пас эҳсосоти рашкро муайян кардан зарур аст, зеро вақт ва нерӯе, ки барои машғул кардани худ бо корҳои дигарон меравад, бояд барои бунёди шуғл ва ояндаи худи мо сарф шавад. Инсонҳои муваффақ ҳис мекунанд, ки роҳи онҳо фарқкунанда ва муқоиса нашаванда мебошад. Ба ҳамин хотир онҳо барои худ сармоягузорӣ мекунанд ва ҳамеша ба ҳадафҳои худ диққат медиҳанд, мисли аспи даванде, ки танҳо назараш ба як хати ниҳоист. Хислати панҷум: ҳамеша худро огоҳ созед, ки вақти шумо тамомшаванда ва маҳдуд аст. Бинобар ин шумо меросҳоеро мемонед, ки шуморо аслан қаҳрамон месозанд. Муваффақият роҳҳое дорад, ки дар як вақт дарсеро меомӯзед: такмил додан ва аз нав кардан, такмил додан ва аз нав кардан. Инсонҳои муваффақ дар ҳаёт пешсафанд ва ба пеш мераванд бо рӯ ба рӯ шудан ба мушкилот ва дарсҳое дар ҳаёт. Хуб, ин буд навори имрӯза. Ба ҳамин гуфтаҳои боло биёед ин 5 хислатҳоро истифода барем ҳамчун маҳалли оғоз, яъне чизе ки шурӯъ кунем барои бунёд намудани муваффақият, ки дар назар дорем, иншааллоҳ. Successful life means to us, inshallah ta'ala.